ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракони меҳрубон, модарон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед ва имрӯза видеои худмонро сар мекунем. ай тарзи тайёр кардани кулчаҳои болаззат. Ба ин кулчаи болаззати мо лозим мешавад орд, шир, об, руған, дрож дар кор мешавад. Тамом хамир мондан хеле сахта как мешӯрем. баъд ман дар инҷа руған наандохтуму ба ҷои руған ҳар хел маска дар даруни холодильник будак ман ҳамвора дохтум. шумо метавонед ки руған бидозед, руғанша ё ин ки ширша ҳар кас ҳар хел меандозад духтаро, барое ки бисёриҳо шир тамоман намеандозанд, руғани холӣ меандозанд қати об резонак шава гуфта. як хел занҳои мо ҳам шир меандозанд, ҳам руған меандозанд, ҳам мулоимак мешавад, ҳам резонак мешавад. барои ҳамин ман ямаку миқдори муайяни шир, руғана гуфта наметавонам, барое ки ҳар кас ҳар хел меандозад. барои ҳамин ман як чанқа маскаи дар холодильник чӣ хеле гуфта гузаштум бидак ҳайф нашава гуфта ҳамаи ҳамвора об кардаму андохтум. шир боша 800 миллиграмм буд, обам ҳам хел 2 коса бори будак. ҳамвора гирифтам, хеле кулча шӯридум, кулчаам хеле сахтакак омад, хушрӯ мебиёяд. Сахтакак боша формаша гум намекунад ва резонак мешавад. агар мулоимтар бигирем, кулчаҳои мо хеле ковока ки мулоимак мебиёяду хеле ровна хушрӯ намешавад. хайнам хел болоша камтарак ширу як зарди тухма якҷоя кардаму дар рӯи кулчаҳомон шакидам. баъдам хеле сиёҳдона қади ҳар хел гул мондум, украшение кардам. инаи якум листи моае ки пухтак, инаиҷада аллакай бо ма 4 донаи дигаша мухбар карда тайёр карда мондагиам. ина тайёр шид аллакай, иша сиёҳдонаша як нуқтача кардам тамом. ина 4 дона пухтагӣ, 4 донаша тайёр кардагиам иҷада, ина бо 4 донаи дигаш дар иҷа пухтагӣ дар лист ози холӣ мекунам, бо 4 донаи дигаша мепазам. анам хел 4 та дар лист монда пухта гирифтам. духтаро нигаҳ кунед чӣ хеле кулчаҳои мо хушрӯ омадак, ҳамаш як намуд, ҳамашам хеле сурхаки хушрӯбак омадак. баъдан духтаро моҳи шарифи рамазон бозам муборак боша. ҳаррӯза видеое ки мемонам моҳи шарифи рамазонам муборак мегӯм, чунки моҳи шарифи рамазон камам монда боша, рӯзош идома дора. хеле ай рафтани рамазон зиқемо. дар инҷа макарон павловски тайёр кардестам. ҳар кас ба ҳар тарз тайёр мекунад. манам хеле гӯшта дар уҷа жарид кардестам, дар инҷа макарон ҷӯшондестам. макаронмона меҷӯшону мегирама, баъд камтарак сливичное масло якҷоя мекуну мемонам, то гӯшту анамон пиёз, помидор, болгарӣ анами чизора меандозем, ами тайёр шава, сирхак шава ҳамаш. баъд ҳамон макарони тайёр шудагиро қатъӣ ҳамроҳ мекунам. дар рафти видео шумо мебинед. ина дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидед, ман пиёз, болгарӣ ҳамаша ҳамроҳ кардам. камтар тамад андохтам дар инҷа, ози камтар ки сирхак шава. баъд макарона ҳамроҳ мекунам, баъд даҳанша мепӯшонам, пилтарам мекушам дар ҳамон таспи пилтар. хеле хушрӯ ва маззаҳак мешавад. ина дар инҷа макарони мо ҳолиам ҷӯшидестай. дар инҷа инам хеле инаи гӯшти мо тайёр шудестай. гӯшт, пиёз, помидор, болгарӣ, камтарак тамад. ина дар инҷа макароне ки ай даруни об гирифта камтарак сливичное масло карда гирдем ҳамроҳ мекунем. чӣ намуд ами спесиё шумода махсус бошад, мурч, зира, приправа, чизе ки шумода махсус бошад метавонед ки ҳамроҳ кунед. ман дар инҷа мурч кардагиам камтар, намак кардагиам тамом. инам хеле бардоштам ба маззаҳак укроп кардам болошда. инам хеле як хӯрок ки ба маззаҳак шидак. тайёр кунед, ҳатман шумодаям маъқул мешавад. ҳазор раҳмати калон духтаро барои дастгириҳо, барои суханҳои беҳтарин. қадар шумо маро дастгирӣ мекунед.
бовар кунед ҳар замон подписчик омадеста дар каналам. Подписчикои ма бениҳоят зиёд шудеста. Ҳазор раҳмати калон. Беҳад хурсанд мешавам. Ина бо мувофиқи хоҳиши шумо распаковка. Ма зиёд распаковка намекунам. Редка ҳамхел ба хоҳиши шумо ягон нафари шумо хоҳиш кунед, ҳамон вақт баъд ман распаковка мекунам. хай як распаковка мумкин ягон хело бигӯянд ки хай ҳамин чизоро ҳама мехара. мо хай канал дорем. духтарако хоҳиш мекунанд як хелош хоҳишманди арамин распаковкае барои ҳамова кадомеда маъқул неста метавонем ки камтарак гузаронем бо давомушда ҳамхел бо хӯрок тайёр кардагиём. хай намо харидҳои мо буд камтарак распаковка кардам. даҷа ина гӯшт овардагӣ буданд. даҷа ҳозир ман реза мекунам. 6 тумшон даҷа реза мекунам, намак мекунам. ина даҷа аллакай тайёра. пакетикода мегирам, тақсим мекунам, мемонам. Чанқае ки мисол ҳаррӯза мада дар кор мешавад, гирифта айлабоши истифода бурдан мегирам. даҷа боша хӯрок тайёр мекунам, соус тайёр мекунам, мирғ қатӣ мекунам даҷа. як хӯроке ки даррав тайёр мешавад. инам хеле гӯшта жарид кардам, гӯшти мирға. баъдан ҳам маҳсулотое ки шумо диден дар рӯи навор, помидор, болгарӣ, картошка, ҳамаёро реза карда меандозам, медӯшанам. хеле дар тавақи чӯбӣ бардоштем. шавҳари ман бениҳоят дӯст медоранд вақте ки хӯрока дар тавақи чӯбӣ бардорем, аҳли оила сарҷамак якҷоя бихӯрем. аз ҳамин сабаб ман бисёртар хӯрокҳоро дар тавақи чӯбӣ мебардорам. намешавад ки барои видео шуда хоҳиши шавҳарман рад кунам. барои ҳамин якҷоя мебардорам, сарҷамак мехӯрем, бо бамаззатар мешавад. даҷа бошад камтар хомшӯрбо тайёр кардистам. подробно нишон надода бошам. ҳам дар канал бисёр тарзи тайёр кардани хомшӯрборо мондагиам. хай ки бо тайёр кардам, кам кам навор кардам барои шумо. даҷа бошад хомшӯрбои мо тайёр шид. хай дар косаҳак бардоштам. ба маззаҳак нӯшиҷон кардем ифторда. ҳамада бо иштиҳои таом. агар ки вақти хӯрок хӯритон бошад, видеои моро оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони мо ва шумо бошад. даҷа бошад дӯстони азиз, номерои хоҳаракмонро мондагиём. дар ширкати атомӣ кор мекунанд ва ширкати атомӣ анам хеле маҳсулотҳои беҳтарин дорад. ин маскае ки шумо дар рӯи экран дидестен, ин маска бениҳоят маскаи беҳтарина. ай ман истифода мебарам. бовар кунед дарутон мекунед, ҳам ҳамо афтобда сӯхтагиҳоро мегирад, доғи рӯ ки ай офтоб шидагиае уро мегирад, ҳам рӯра ба муддати 1 ҳафта ё ки ним ҳафта ҳам хеле тараки хушрӯ мегирад, мулоимак мешавад. рӯ роҳат мекунада. ман худам истифода кардам, барои ҳамин гуфтаистамтона. ай иш ҳоли ман истифода накардам, лекин чӣ қадар таъриф мекунанд касоне ки истифода кардагианд, таъриф мекунанд. ай ман истифода накардам духтаро. ширкати атомиро ҳамаи маҳсулотош ба тарифа ҳастай. кадоме ки истифода кардагия ягон кас жалба кардагӣ нестай. барои ҳамин метавонем ки номерои рӯи экран хоҳараки мода нависен. хоҳараки ман шумода ҷавоб метиҳанд. ҳам маҳсулот дастрас мекунанд, ҳам агар регистратсия шудан хоҳед, регистратсия мекунанд. шумо метавонед ки ай кабинети худтон барои худтон маҳсулотҳои даркоритона харид кунед. агар зури шумо барои харид кардан намераса, маҳсулотҳои ширкати атомиро ки харид карданам натонед, ширкати атомӣ шуморо маҷбур намекунад ки шумо ҳар замон хариду фурӯш кунед. дар 6 моҳ як маротиба ба маблағи 200 сомон харид мекунед, тамом. баъд барои шумо як телефони ватсапдор дар кор мешавад, тамом. дар хона нишаста бе ягон сарфи зиёдатӣ метавонед ки шумо ойликои нағз бигиред.